салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Иншалло ки моям хуб ҳастем духтарҳо. блоги имрӯзаро оғоз мекунам аз амхел продуктҳо. ҳозир шаварам аз кор омадам, чизои дар кори бутаги ман харида овардам. ҳозир мехоҳам ки бегода ягон чи тайёр кунам. рости чи тайёр накардам, барое ки хонада чи набуд. гуфтам амхел чизо харида овардам. инҷода помидор, тухм, гӯшт, михал хурмо, шир барои микоиҷон ва чизо. ҳозир акнун аз думи авқот мешам. инқадр аз кор омадан ягон авқот тайёр кардаги нестам. акнун мехоҳам тайёр кунам. рости дигар фақат амихал харида шаварам мекунад. мо худамон намеравем якҷоя, ранги пештаро мерафтем харид мекардем. ӯ хали мешаваду редки фақат дигар худашон харида меоранд. аз ин ду кӯдак ман берун намебароям. худам тоқа ёки якҷоя намеравем. куҷое равем фақат ман худам ёки якаша гирифта меравам, ёки шаварам нигоҳ мекунам. ман меравам ягон чи дар кор бошад, ёки шаварам ман нигоҳ мекунам, шаварам меравам. рӯзои мо мегузарад бо ду кӯдак. хуб духтаро акнун аз думи тайёр кардан мешам. бо ман бошед ва маро ҳамроҳӣ созед. духтаро ҳозир ман шурӯъ кардистам барои бега ягон чи тайёр кунам. гуфтум рости чи придумат карда натонистум барои авқот ягон намуд авқот тайёр карданда. шаварма пурсидем ки чи авқот кунам, намедонам гуфтанд. худам ягон чи придумат карда натонистум. баъд гуфтум ки ягон аз пеши худам салат тайёр мекунам. ҷода картошка гирифтам. картошкаи чӣ хел мебинед борики майдаҳак. ин майда кардам, шуштумша, намакш кардам. ҳозир ина жарид мекунам. дар инҷа бошад гӯшти мурға гирифтам. ина майда мекунам, иям жарид мекунам. онам инҷода бошад тухм ҷӯши пестаи зир. аз пеши худам амихел ягон намуд салат тайёр мекунам. хал мебинем ки чӣ хел мебиёяд. намихел духтаро аз ина жарид мекунам. михел духтаро гӯштша майда кардам. иша михел дурозак майда кардам. ҳозир баъдаи картошка бо иша жарид мекунам. духтаро ҳозир картошкаш тайёр шуд. анам хел сурхаки хушрӯ карда гирифтам. акнун гӯшташ сурх шуда истодааст. ҳозир гӯштам сурх шавад, инашам мегирам. деле бошад бодиринга майда кардам. амихел борикак минашам. ҳозир ина якҷоя мекунам картошка то мурғ тайёр шудана. гӯшти мурғ тайёр шудана. ҳозир бо тухмоя мегирам. аллакай тайёр шудам ва ёрам мегирам. амихел майда мекунам. ина духтаро намихел ҳамаша ман майда кардам, жарид кардам. михел тарзи дурозак. инҷода картошка, тухм, гӯшти мурғ, помидор, бодиринг. ҳозир майонез якҷоя мекунам. агар ки чеснок дошта бошад якҷоя кунед. намедонам ин ҳозир чӣ намуд салат мебиёд. ман ягон интернету ягон кас ёд гирифтагӣ ёки пурсидагӣ нестам. ман аз калаи худам, аз фикри худам тайёр кардам. михел хостам ки як намуди салат тайёр кунам. надонистам чӣ набудаш ва михел аз пеши худам чизе ки хонада буд ҳамоноя михел тайёр кардам. ҳозир акнун майонезка якҷояш мекунам. баъд мебинем ки чӣ хел мебиёд. духтаро салати моям тайёр шуд. беҳад ба маззаи хушрӯ омадад. ина михел таза карда бардоштам. агар ки боз кукуруз дошта бошед дар даруни якҷоя кунед бо ябора ба мазза бад мешавад. ин михел салати тез тайёр, осон тайёр, дарак тайёр мешавад. агар ба шумо писанд омада бошад шумоям тайёр кунед. вақте ки соҳиби ду кӯдак мешавӣ ҳар дуаш ки майда ки бошанд фақат михел корои тезкунак мекунию чизи тез фазак тайёр мекунӣ барое ки мегӯӣ ки дарак тайёр шаваду аз хафои кӯдакошам. михел ман фақат хӯрокҳои тез тайёр мекунам интернетда. михел аз худам придумат мекунам чизое ки тез тайёр мешавад. михел тайёр мекунам. михел духтаро
духтарон, мехоҳам ҳозир барои шумо нишон диҳам, ки чӣ хел ман лицома ухаживат мекунам. Мумкин ки ба ҳамаи шумо писанд бошад ин хел роликҳо. Ман аз ҳамин хел шотка истифода мебарам барои рӯя шустан, баъд аз ҳамин хел гел барои рӯ, яъне ҳамин хел пенка барои рӯ истифода мебарам. Ана ин хел гелро ман дар шотка мегираму рӯямро мешӯям як бор, тоза мекунам ба ҳамин шотка. Ин шотка ҳамин хел вибратсия медиҳад, беҳад нағз аст барои рӯя шустан. Боз ки рӯма шушта шидам як бор, бои дуюмбора аз пенка истифода мебарам. Ҳамин пенка аз Oriflame харидагӣ ҳастем. Беҳад хушрӯ аст ҳамин пенка, ба ман маъқул шудагӣ аст. ҳамин хел рӯямро як бори дигар мешӯям. Барои рӯма қоқ кардан аз ҳамин хел салфетка истифода мебарам. Нағз аст ки ба салфетка рӯя қоқ кунӣ. баъд духтаро рӯя тоза кардам, аз ҳамин хел маска ва пачи истифода мебарам. Ба ман фирмаи Карецкий беҳад маъқул аст. Маскаҳош, ҳамин хел пачиш бисёр маъқул шудагӣ аст, асобина маскаҳош. ҳамин хел пачиам нағз аст. Аз ҳамин пачи истифода мебарам. Маршина ва синяки чашморо мегирад. ҳамин хел маскаҳо ба ман маъқул аст. Чӣ хеле гуфтам, ин фирмаи Карецкий аст. Беҳад рӯда оромиш медиҳад. ҳамин маская дар рӯам мемонам, 15-20 минут меистад. баъд аз рӯ мегирам шаву аз ҳамин хел гуаш истифода мебарам. Ин гуаш барои чӣ аст? Ба ин гуаш ман рӯма массаж мекунам. Духтаро, беҳад чизи нағз аст. Барои рӯя массаж кардан аз ҳамин истифода мебараму баъд аз ҳамин хел крем барои лицо ё ин ки ягон намуд масла истифода мебарам. ҳамин хел кремҳоям беҳад нағз аст. Ба ин массаж мекунам ва агар ки масла бошад, ба масла массаж мекунам. ҳамин хел якчанд 5 ё ин ки 10 минут рӯма массаж мекунам. Вақте ки маская гирифтам, рӯма мешӯяму баъд ҳамин хел крем мекунаму ҳамин хел ба ҳамин гуаш рӯма массаж мекунам. Ин гуаш хубияш дар чи аст, ки маршинаро дур месозад аз рӯ. Вақте ки ба ин массаж кардӣ, беҳад вақти массаж мекунӣ, беҳад рӯ ором мешавад. Ҳамин буд духтаро уход барои лицои ман. Он қадар ман бисёр уход намекунам. Чӣ хеле дидед, ҳамин хел истифода мебарам. ҳар рӯзам накунам, як ҳафтада як бор ё ин ки 2 рӯз баъд, 3 рӯз баъд ҳамин хел истифода мебарам. Шумоям истифода кунед духтаро, аз ҳамин хел маскаҳо, тканеви маскаҳо истифода баред, рӯотонро массаж кунед. Беҳад фоида дорад. Хай духтаро, боқӣ дар паноҳи худо бошед.